дар хона кор мекунем, дар хона рӯз кор мекунем, чизи ҳамира яъне ки беиҷозат мегирем ба худмон, чизое ки бисёр доранд истифода намебаранд, ҳамиёро мо мегирем равон мекунем хонада. ина ашёи рӯзғор примерно ва ё дарак надоранд. оё ҳамин чизо ҳалолай барои соҳибои корро дарак надоранд? ҳамин соҳибхонаҳо дарак надоранд. мақсад молшон бисёри бадай. мақсад ашёиҳоро мегирем, мақсад ҳисоби дивижок, ҳисоби уш, ҳисоби ҳамин инструментҳо, ҳамин шифонер, ҳамин чизо охиёб шин. аслан моли касе гирифтан ба инсон ҳақ надорад бидуни иваз, беиваз. яъне моли касе гирифтан ҳақ надорад. агар ҳамин хел мисол пулошон зиёду ба ин чизо аҳамият наметиҳанд, дар пурсида гирифтан дар кор аст. бубинед мана мо халқи меҳнаткаш ҳастем. субҳаналлоҳ, солое ки замони шӯравӣ пароканда шуд, мардум бекор монданд. то вая ҳама вазифа дошт, кор дошт, аз корхона, аз давлат ойлик мегирифт. вақте ки союз распад шуд, яъне замони шӯравӣ тақсим шуд ба 15 ҷумҳурӣ, дар мо кор набуд. ҳамин мардуми бечора кор нест ку, ойлик нест, корхона нест. як намуд дар ибтидо азоб кашидан, баъд ҳама алоҳида кор кардана ёд гирифт, тиҷората ёд гирифт, замин гирифта кушту кора ёд гирифт. яъне аз сифр аввал хеле бочорат буд. солҳои 92-95, ман солҳои 95 хотирам аст, намози бомдодро мебарафтим, одамо тип ториканда очорат меистод барои хлеб. як одам як дона хлеб харидан ба ҳақ дошт, пули нақд ба пул дорад, лекин хлеб фақат якта ҳақ дорад харидан. хлеба хачир кати меовард ба муҳаллаи мо. яъне мошинам набуд, сӯзишворӣ набуд. ана ҳамон вақт ман ҳамон мардума медидам, мардуми хуҷанда ёдаманда ҳаст, чӣ хел тиҷората аз сифр сар кардам. ҳозир баъзе миллионерҳои хуҷандаҳое мебинед, ҳамиҳо тахта фурӯхтаю, арматур фурӯхтаю, семон бардоштаю, аз сифр кора сар кардаги буданд. ва мардуми мо кам кам касе тонист ба Украина, касе тонист ба Россия, ба ҳар куҷо рафта кор карда омада. мана 30 сол инҷоним кор мекунем, ҳолиам мо ба як ҷое нарасидем. барои чӣ? ҳамин хел камакак ҳамин дастомо қалб аст. ҳамин саҳроҳонда одамҳо буданд, арғамчини гову мехи гови одамое медузданд. ҳамин аз саҳро холӣ намеомаданда, моли ягон каса дузда меомада, аз боғи кас ягон чи дузда мебиёд, ҳезими каса дузда мебиёд, алафи каса дузда мебиёд. субҳаналлоҳ, шабона дуздиҳо мебаромад. яъне мана ҳозир шумоам гуфтаи сурет ки корро мекунем. ман ина мо усто кор мефармудем. усто арматура, мошин ба арматури дароз намехунҷад ку, кам кам бурида ҳамон мошин ба муносиб кара, як ҳафта явор хонааш мебарафт. хонааш ба гиро мебарафт аз арматур, семонт. яъне ҳар ҳафта дуздӣ. ё ҳамин ремонтчиҳоям, евроремонтчиҳо мебиёд, шпаклёвка медузад, краска медузад. ҳатто баъзи наздикҳо. яъне баъд якамо ду намешад. баъд мегардем 30 сол син бесвет. устод бахшиш дар гапон. ман ҳамин чиза рости худам бо мушоҳида кардагиам. ҳамон чизое ки ман бисёр рӯӣ кардагим, ман ки худман мегӯмад дигарро не ки дигарро бисёр чизо ҳам мебинам, мушоҳида мекунам ки бисёр мекунам кора. худам мекунам, не ки ҳамин пулам яъне ҳамуди хеле мебурояд дар ҳаво ку, ай дама чизоро бихарам, навтаракошам мехарам, беҳтартаракоша, ҳамин чиз нестам, бо намепирам. оё ман ҳозир дар ми дилам шубҳа, ака сумаш чанд вайнои паридагиан ва не ки шубҳа дорам, ман ҳамиёро метавонам ислоҳ кунам. мақсад ягон хай ислоҳ шавад. тавба кунеду дигар мин баъд ба ин кор барнагардед.